алло, ака. Ассалому алейкум. мегӯям маро гаи ман кард. ҳозир 1 дақиқа. алло ака. сабил монад зарядмо. рӯз бахайр. нозироти роҳ лейтенанти калон Сафаров. ассалому алейкум. ва алейкум ассалом. ака, ман саросемам. то кая мошинро тез меронед? нафаҳмидам. чӣ нофаҳмо? то кая ба суръати баланд мегузаред? аммо чӣ, шиносем? ту маро нашинохте? шинохтам. худӣ будед? сар дед равам? ту сеюм бор аз қоидаро вайрон мекунӣ. мебахшед ака, ман саросемам. ҳеҷ куҷо намеравӣ. гир ҳуҷҷатҳоятро протокол мекунем. вообще-то ман ҷиёни полковник Мамадов. ман чӣ кор кунам ба полковники ту? бароред ҳуҷҷатҳоро. як занг занам, ҳамаи кор ҳал мешавад. ҳозир ту шарм намедорӣ ҳар дафъа занг мезанӣ ба шиносот? занг задан мумкин нест. биёед гапро зиёд намекунем. бароред ҳуҷҷатҳоро. ака, ҳуҷҷатҳо 100%анд. сар дед равам? саросема нашавед. протокол мекунем. фаро аз мошин рафтем аз паси ман. ака. командир, командир, истед як бор. биёед гап занон мекунем. биёед гап мезанем, дар ҷо шал мекунем. барои чӣ? ту чӣ кор мекунӣ? ҷамъ дор пулҳоятро. биё мошин шин. ака, илтимос. Шин. аз худ гузашт аз ин гаиҳо шуд. хай. ака, илтимос. охирон бор бахшед. дигар такрор намешавад. ту вай дафъаам ваъда карда будӣ. чаро дар гапат наистодӣ? ваъда медиҳам. барои чӣ иҷро намекунӣ вақте ваъда медиҳӣ? биёед илтимос нанависед. ту худат фикр кун. чӣ мешавад ба ин суръати баланд касеро занӣ? худо нигоҳ дорад. дидӣ? ака, рости гап дар пушти мошин бачам аст. мусобиқа дошт. дер намонем гуфта тез омадам. ту бача дорӣ? албатта. хуб аст агар бача дошта бошӣ. аҷоиб савол. чанд сола аст бачаат? 6. 6 сола? ҳа. агар бачаи ман ҳам зинда мебуд, ҳоло 6 сола буд. нафаҳмидам. 1 сол пеш як бачаам ба монанди ту ба суръати баланд омад зад. бачаам ҳалок шуд. дар як муддат аз фарзандам ҷудо шудам. дирӯз дар назди чашмонам бозӣ мекард. ту метавонӣ тасаввур кунӣ ки ҷигарбандатро аз даст додам? мефаҳмам ака, мефаҳмам. не, тасаввур карда наметавонӣ. ина оне мефаҳмад ки ба ҳамин ҳолат гирифтор шудааст. ба ту нофаҳмост. чӣ мешуд агар бачаи ту ҳам ба монанди бачаи ман дар ин ҳолат гирифтор мешуд? дада. бачам. не, бачам. ман ба ту мегӯям ҳушат куҷост? не, ҳичӣ не. ту маро фаҳмидӣ? фаҳмидам. охирон бор мебахшам туро. агар як бори дигар тез рондӣ, баъд аз худат хафа нашав. охирон огоҳӣ. рав. метавонӣ равӣ. фаҳмидам ака. раҳмат. метавонӣ равӣ. ҳар чиро ки барои худ дӯст медоред, барои дигарон ҳам дӯсташ доред. тез рондани моро ба куҷо мебарад? нафаре ки садама мешавад, ин ба худкушӣ баробар аст, зеро ӯ медонад ки агар суръати баланд як ҳолате шавад ё касеро мезанад, ӯ фарзанди касе аст ё падар. тасаввур кунед, ба як корамон мо метавонем як оиларо вайрон кунем. хонаи бепадар чӣ гуна аст?
به این خاطر حیات خود و دیگران را عزیز دارید. رود و دیر شود 5-10 دقیقه دیر شود بگذار و هر راننده باید فراموش نکند که او را در خانه انتظار هستند. یک فرزندکاتان را یاد دارید. همین بس. خود را احتیاط کنید. خداحافظ.